ҷо аст. Гап дар инҷа аст, ки биёед масъалаи Фаластин ба аз назари сиёсати шаръӣ каме суҳбат бикунем. Гап дар ин аст, ки ману шуморо фиреб медиҳанд. Эй мардум, ин Фаластин як мавзӯе шудагӣ аст, ки бале, Фаластин ҷанг аст. Мо дуо мекунем аз Аллоҳ, ки хоҳару модару падарону кӯдаконе, ки аз ҳамҷо вафот карданд аз муслимин, шаҳид қабулашон бикунад. Аллоҳо мусибат аз болои онҳо бардо бикунад. Аллоҳ лаънат бикунад яҳуду насорое, ки дар инҷо зулм мекунад, ва лаънат кунад касонеро, ки дар болои Фаластин бозӣ мекунанд, бозӣ рейтинга мебардоранд. Фаластиниҳо мурда истодааст, баъзе одамҳо рейтинг бардоштистанд. Бародари азизам, ҳурра ҳурраи вақтинча меган номина. Як вақт ҳурра ҳурра, як сол ба як бор Фаластин ҳар сол ҷанг аст. Шумо фикр мекунед, кушт? Шумо фикр мекунед, кушт? Худи ҳамун задани Изроил Фаластин ҳар сол аз ин бадтар мезанад. Бале, Ҳаммос мегӯянд, ки Ҳаммос, ин ҳизб, ҳизби Ҳаммос аз соли 1973 боз акӯ ба задини ин 1948, 70 сол боз ин ҷанг рафтист, 75 сол боз. Шумо фикр мекунед, ки ҳамаи рӯи дунё ина ҳама бехабарай? Ҳама ҷидо бохабарай, ҳама мефаҳмад. Ин якум ҳодиса не, ҳар сол ин ҳодиса ҳаст. Бале, ин сол камтар сахттар, соли чанд сол пеш бо намихе сахттар буд. Моҳи Рамазон, ҳар моҳи Рамазон мушкилӣ аст. Фарқи мо аҳли суннат ва фарқи аҳли бидата ман мегам. Ҳар сол як қисме аз мардум, аз беақидаҳо, аз куфору мушрикин, аз ҳизбиҳо, аз дигаро мебаранд ана ҳамин ба воситаи Фаластин, ана ки мегӯянд: «Аллоҳу акбар, вақти рейтинга бардоштан омад». Мебарад, як мегияд Фаластин гуфта, мекушад, юмбош карда хоб рафта. На ақида дорад, на дин дорад, на парвои Фаластин дорад, на парвои худиш. Ӯ парвои худиша надорад. Ӯ мушрик агар каме ғам мехӯрд, аввал худиша мусалмон мекард. Як қисми мардум картая мепартоянд, картаҳои банка: «Фаластин ба хизмат кунен, Фаластин, Фаластин». Картая ҷамъ мекунад, пула мезанад, мерад. Як қисми дигариш подписчик ҷамъ мекунад. Лекин ягона тоифае, ки ҳаққа мегӯяд, ин аҳли суннат валҷамоат аст. Ҳақ чи аст? Ҳақ ҳамин аст, ки мухтасар мухтасар, ҳақ ҳамин аст, ки ба ҳизбӣ, ба мушрик, ба қубурии суфӣ, ба ин тоғутҳои ҳукм беғайри ма анзалаллоҳ, ба ин чала суфию чала ашарӣ, ба гирьяи инҳо, ба войвои инҳо агар як хаси Фаластин шикастиш рост шавад, як барги хушкиш сабз шавад, бигӯед, ки хато кардӣ. Зарре аз ин аҳли биддат фоидае ба аҳли Фаластин нест. Инҳо барои нафсашон ҳамуна ҳамун воқеара истифода мебаранд. Сиёсатмадорҳо сиёсаташ ба истифода мебарад, бизнесменҳо бизнесиш ба, фиребгари дурӯғгӯҳо картаҳои пула дуздидан ба, баъзе инсонҳо подписчик ба шуда, баъзе инсонҳо барои машҳур шудан. Мо ҳамина дида истодем. Ин яксола ҳолат не, мо 10 сол боз дар ин мавзӯъ ҳар сол гап мебинем, ҳар сол гап мезанем, ҳар сол гирьяи аҳли бидата мебинем, гирья кардани аҳли бидата ҳар сол мебинем. Харра сада гирья мекунад. Рофиза, қубуриҳо, ҳизбиҳо муррат ҳам хизмат намекунад, намекунад ин кора. Ягона касоне, ки инҷаро озод мекунанд, инҳо муъминин, мусалмонҳои воқеии муваҳҳидин ҳастанд, ки ягона мавзӯе, ки ҳамун мавзӯъ метавонад ин масъаларо дигар бикунад, ҳамун ҷара дигар бикунад, алвалау валбаро аст. Бисёр одамҳо гирья карда гашта «Фаластин, Фаластин» гуфта, на алвало дорад, на албаро дорад. Ғалаба кардан ба ҷамоат нест, ғалаба кардан ба қуввату адад нест. Қасам ба Аллоҳ, ғалаба ба қуввату адад нест, на ба адад, на ба удад. Ғалаба ин нусрати Аллоҳ аст, ин биизниллаҳ аст. Аллоҳ гуфт, ки ин тансуруллоҳа янсуркум. Аллоҳа нусрат бидиҳед, туро нусрат медиҳад. Чи аст нусрат? Нусрати Аллоҳ нусрати дини Аллоҳ аст. Тавҳида намефаҳмӣ. ла илаҳа иллаллоҳ намефаҳмӣ, ту чӣ кор мекунӣ? Одами беақида аз масалан баромадӣ ба тарафи Фаластин, нисфи роҳ мери, мумкин гумроҳ мешӣ, мери ҷамоати Ҳизбуллоҳ ба меғалтӣ, рофиза мешӣ, мери ғазал хонда мегардӣ, ба Маҳдӣ Маҳдӣ гуфта. Аз Аллоҳ шарм доред. Паёмбар ба мо ин масъаларо баён карда. Ҳадис дар ривояти кӣ буд? Аллоҳ мустаан. Ҳадис ривояти саҳеҳ аст, аз Савбон мавла Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам собит аст. Сунани Аби Довуд ба омадагӣ аст. Ҳадис дар Сунани Аби Довуд аст. Ҳадис саҳеҳ аст. Бубинед, паёмбар чӣ мегӯяд? Юшику л-умаму ан тадаа алайкум. Дар ривояте омадагӣ аст, ки юшику ан тадаа алайкум л-умам. Зуд аст, ки умматҳои куффор ба болои шумо меборанд. Тадаа яъне омадан болотон ба мебаранд, шуморо ҷудо мекунанд, тафриқа мекунанд, шуморо накаст, ки умматҳо шуморо пора пора мекунанд, порча порча мекунанд, заиф мекунанд, зер поён мекунанд. Чӣ гуна? Паёмбар мисол овард: кама тадаъа ал-акалату ила қисъатиҳа. Чӣ гунае ки 10 нафар, 20 нафар ба болои як лаганди калон ҷамъ мешаведу аз ҳар тараф ҳуҷум карда, инсонҳои гусна, инсонҳое ки сахт гурусна аст, дар болои лаганд, агар 10 нафара бар болои як лаганд монед, чӣ хел мехӯрад ҳама? Мобайни 5 дақиқа ба ош нест дар даруни лаганд. Паёмбар гуфтанд, ки ана ҳамчунин чӣ хеле ки хӯрандаҳо таомаша кашола карда мехӯрад, дар болои як лаганд уммати ислома ба монанди лаганд омада, ана хел аз ҳар тарафиш мехӯранд, мешикананд, зери по мекунанд. Саҳобаҳо вақте ки аз Расулаллоҳ ин сухана мешунаванд, мегӯянд, ки ва мин қиллатин наҳну явмаизин я Расулаллоҳ, эй Расулаллоҳ, оё аз сабаби кам будани мо, ки ададамон кам аст, қувва надорем, кам ҳастем, аз ҳамин сабаб моро омада яҳуду насоро пора пора карда бозӣ мекунад ба мо ва моро таги по мекунад, зери по мекунад адад? Паёмбар гуфтанд, ки ла, на, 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 ҳаргиз. Бал антум явмаидин касир. Балки гуфтанд, дар ҳамон рӯзе ки шумо зери по мешавед, шуморо хел омада пора пора мекунанд, он рӯз шумо хело ҳам зиёд нафар ҳастед, хеле зиёд инсон ҳастед, мусалмонон хеле зиёд ҳастед. Ба монанди имрӯз 2 миллиард мегӯяд, ҳисоб якун интернетӣ, 2 миллиард мусалмон будааст. Аку ё бугир, ки чанд чӣ қадариш тавҳида мефаҳмад. Валакиннакум ғусаун ка ғусаи сейл. Шумо бисёр ҳастед, мегӯяд, вале шумо ба монанди як кафк, як ифлосие, ки дар болои ана ҳамун обе ки сел мебиёяд. Сел вақте ки ҳамун об бисёр ҳамун меояд, дар болои сел бенед, обе ки сел меояду ҳама ҷоро гирифта мерад, дар болои сел ифлосиро мебинед. Ҳамеша ифлосӣ дар болои сел мерад, як чизи беқадр аст. Ифлосие ки дар болои сел ҳаст, кафки ифлосию хашу хошок, як чизи беқадр аст, хеле об ҳар тараф гиру мерад. Шумо бисёр ҳастед, аммо ба монанди ифлосие ки дар болои сел ҳастед, ана ҳамин қадар қадр доред, ана ҳамин қадар ҳастед. Аллоҳу лмустаан. Ана қадри чанд миллиард мусулмонҳо ина паёмбар гуфтанд. Барои чӣ? Давомшо гӯш мекунед, барои чӣ? Валиянзаанна Аллоҳ мин судури адувикум лмаҳабата минкум. Аллоҳ аз қалбҳои душмани шумо тарсидан аз шуморо нобуд мекунад. Яъне Аллоҳ душмани шуморо ҳамин хел мекунад, ки аз шумо аслан наметарсад, ҳеҷ кас аз шумо наметарсад. Барои чӣ? Барои он ки шумо мушкилӣ доред, шумо тавҳид надоред. Касе ки тавҳид надорад, ҳайбат надорад. Валияқзифанна Аллоҳу фи қулубикум алваҳн. Ва Аллоҳ ба қалбҳои шумо мусулмонҳо ваҳна ҷорӣ мекунад. Ваҳн чи аст? Фақала қоилун я Расулаллоҳ, ва мал ваҳну? Як гӯяндае аз саҳобаон гуфтанд, ки я Расулаллоҳ, ваҳн чӣ? Ваҳн гуфта чиро мегӯем? Паёмбар гуфтанд, ки ҳуббу дунё ва кароҳиятул мавт. Дили мусалмонҳо ба дунё, дӯстдории дунё, муҳаббати дунё. ва бадбинии марг андохта мешавад. Ана ҳамун рӯзе ки мусалмонҳо дунёяро нағз диданду марга бад диданд, ана ҳамон рӯз ададашон миллионҳо, миллиардҳо аст, лекин қадрашон ба монанди ана ҳамун ифлосӣ хасу хошоки болои кафки ҳамун сел астанд. Ҳамун ба монанди як ифлосӣ астанд, қадр надоранд. Анаку ту ба ман бигӯ, ки ҳубби дунёро чӣ нобуд мекунад? Мо ду ҳуб дорем, алҳуббу ҳуббан, мо ду ҳуб дорем, яъне ду дӯстдорӣ дорем: ҳуббуллоҳи субҳанаҳу ва таъала ва ҳуббу лиғайриҳи. Дӯстдории Аллоҳ, муҳаббати Аллоҳ ва муҳаббати ғайри Аллоҳ. Вақте ки муҳаббати Аллоҳ дар қалбат заиф шуд, баъд аз ин метавонад, ки муҳаббати дунё дар қалби ту нашъат пайдо бикунад ва ба вуҷуд ояд. Қалбе ки дар он муҳаббати Аллоҳ ҳукм фармост, дар он қалб муҳаббати Аллоҳ амал мекунад, ҳаргиз муҳаббати дунё ғалаба намекунад. Кадом қалб дар он қалб қалби муҳаббати Аллоҳ аст? Қалбе ки тавҳида омӯхта бошад, Аллоҳа шинохта бошад, азамати Аллоҳ дониста бошад, Аллоҳа шинохта бошад, баъд аз ин Аллоҳа дӯст медорад. Касе ки олим ба Аллоҳ аст, муҳаббати Аллоҳа дорад ва дар қалби ин чунин инсон муҳаббати ғайри Аллоҳ ҳаргиз ҷо намешавад. Аммо инсоне ки ҷоҳил аст, инсоне ки аз тавҳид бехабар аст, инсоне ки азамати Аллоҳа нашинохт, инсоне ки Аллоҳа наомӯхт ва нашинохт ва надонист, аз куҷо муҳаббати Аллоҳ дар қалби ин вуҷуд меяд? Ҳаргиз. Баръакс, муҳаббати ғайри Аллоҳ, муҳаббати дунё, молу фарзанд ҷӯш мезанад. Муҳаббати дунё ки ҷӯш зад, ин далолат мекунад, ки қалби ту қалби тавҳидӣ нест, қалби ту аз тавҳид бархурдор нест. Пас тавҳид аст илоҷ, ки уммат ба пои худ бархезад. Бидуни тавҳид, ғайр аз хиёнат, ғайр аз дурӯғ, ғайр аз шиорпартоӣ, ғайр аз ҳурра ҳурра ҳеҷ чизе нест. Дурӯғ аст, каззобӣ аст. Қубурӣ чӣ кор мекунад? Чӣ кор кард? Оқибати қубурӣ агар бикунад, тамоми олама қубурӣ кушад ҳам, натиҷаша диди ҳамаи ту. Тоҷико соли 1992 7 сол, чанд сол, 5 сол ҷанг шуд, чанд сад ҳазор вафот кард. Оқибати қубуриҳоро бин, чӣ шуд? 30 ба 70, сулҳи аҷоибот, 30 ба 70. Баъд аз ин назар бикун толикои имрӯзара ва ҳар қубурие ки ҷанг карда бошад, оқибати ҷангша бин, 30 ба 70 аст. Ту муваҳид дар як ҳолат мемонӣ. Сабаби хории ин уммат чӣ будааст? Ҳубби дунё. Ҳубби дунё ба кадом сабаб пайдо мешавад? Ҳубби Аллоҳ дар ту набошад. Ҳубби Аллоҳ чӣ гуна аз ту нобуд мешавад? Вақте ки тавҳида надонӣ, ҳубби Аллоҳ надорӣ. Касе ки муваҳид нест, ҳубби Аллоҳ надорад, дурӯғ аст. Ва кароҳиятул мавт, ва бад дидани мавт. Барои паёмбар гуфтанд: аксиру мин зикри ҳадими лаззат. Эй мусалмонҳо, бисёртар дар мавзӯи шиканандаи лаззатҳо суҳбат кунед. Кадом мавзӯъ лаззати зиндагии шуморо мешиканад, кайфи маҷлиси шуморо нобуд мекунад, иштиҳаи шуморо хомӯш мекунад? Мавзӯи марг. Дар мавзӯи марг бисёр суҳбат кунед, ки гуфтанд, анамин тақворо мебарад. Лекин вақте ки мусалмонҳо мавт, марга бад бибинанд, чӣ гуна ғалаба мекунанд? Ҳолон ки салафи солеҳа бубин, ки дар роҳи Аллоҳ чӣ гуна вафот кардана дӯст медоштанд. Пас оқибатул амр, уммати ислом шиорпартоӣ, байрақбардорӣ, ҳурра ҳурра, мо мерем, ана пага, ана ин, ана вай, ин ҳамиш фақат вақт гузаронӣ аст. Шумо фақат вақтатонро гузаронда истодед. Ин худризокунӣ аст, шумо худатонро розӣ кунонда истодед, ки бале, ана ман ҳам ҳаракат дорам, ана ман ҳам мошоаллоҳам. Баъзеҳо дар Фейсбук баромада се ҷумла дар бораи Фаластин навишанд, фикр мекунанд, ки қаҳрамони ин дунёву охират шуданд. Инҳо бар ин дигар мусалмон нест. Баъд аз ин се ҷумла медарад, мазза карда хом мерад. На намоз, на дин, на парвое надорад, шабу рӯзиш куфр аст. На, ин фиреби шайтон аст. Ба тавҳид чанг зан, ба тавҳид чанг зан. Ана ин нусрати дини Аллоҳ аст. Тавҳида нусрат бидеҳ. Агар ҳамаи уммат ба тавҳид чанг бизананд, ин мушкилиҳо дар як рӯз ҳал мешавад. Урдуғонпарастҳо, лашкарони Урдуғон, эй тоғутпарастҳо, ки шумо мегуфтед такбир, имоми мо Урдуғон аст. Имоми тура бибин, имомата рӯша бибин, чеҳраша бибин, рафтораша бибин. Мо даҳҳо сол аст, ки мегӯем, ки эй инсонҳо, инҳо, ин ҳокимҳо, ин ҳизбиҳо аз номи ислом шуморо фиреб медиҳанд. Фақат шуморо, ки шумо ислома дӯст медоред, фиреб медиҳанд. Чӣ кор кард? Мана, Урдуғон як эълон кард, гуфт, ки исроилиҳо ва фаластиниҳо аз дар ҳамин ҷанг кардан аз ҳадди ҳудуди ҷанг берун нагузаред. Яъне маънош ин ки ҷанга кунед, ҳар дуи якдигарита зан, аммо ин қадар ин хел девонагӣ карда назанед. Яъне Исроил ба гуфтааст, ки зан, Фаластина зану, ин хел безеб назан, больница зада 1000 касе як бор дар больница накуш, яки зани гирди атроф ба зада иста. Ҳамин аст имоми шумо. Ана Эрдуғон парасту ба ҷавоб, мадхалиҳо ба ҷавоб. Амиралмуъмининашон Сиси мегӯяд, ки агар наводу фаластиниҳоро, мардуми бечораро, масад ягон ҷо равон кардани бошад, ба сӯи Миср равон накунед, ба ҳамун ягон дашту саҳрои ҳамун Исроил баравон кунед, ҳамин даштана зиндагӣ кунад. Яъне ин чунин инсонҳо, шиори мани шумо ин чунин инсонҳо набошад. Шиори мани шумо Фаластин, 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 Фаластине, ки аз номи фақат аз ҳизбиҳо шундед, аз ин шундед, аз вай шундед, гирьяҳои рофизамонанд набошад. Фаластина дӯст медорӣ, аҳли Фаластина дӯст медорӣ, дуо кун, тавҳид омӯз. Дига ҳечам аз дасти анамин вақт намеояд. Чизи будаги анамин аст. Дуо кун ва баъд аз ин тавҳида омӯз, фаҳм, ки дӯст ки аст ва душман ки аст. Ин суҳбатҳои беҷора, ин гирьяҳои беҷора бас кунед. Бале, гирья инсон мекунад. Худи банда шояд чандин бор ба ин чизҳо оби чашмам рехта бошад, аммо ба монанди ҳизбиҳо ё ин гумроҳҳо, баъзе толибилмое, ки толибилмои ҳизбӣ аст, ва монанди инонае, ки ба зери камера биёй гирӣ ва дили мардума барои даст овардан бошад. Мо аз хуни вафоткардаҳои бечораҳои Фаластин рейтинг бардоштан намехоҳем. Ин масъала маъруф аст, машҳур аст, чандин бор суҳбат кардем. Хайр, билохира умедворам, ки фаҳмида бошед, фарқи мо ва фарқи аҳли бидат ҳамин аст. Э, Аллоҳ раҳматшон бикард.